салом дӯстон, Шалои Гулхоҷа ҳастам. имрӯз чоршанбе 28 март аст ва ташаккур мегӯям аз якояки шумо ки ҳамарӯза чанде аз фурсати худро барои тамошо ва гӯш кардани хабарҳои радиои Озодӣ сарф мекунед ва ҳамагӣ баъд аз 2.5 соат дигар барномаи хабарии радиои Озодиро мо дар пахши мустақим пешниҳоди шумо мекунем. имрӯз дар Русия бахшида ба ёдбуди қурбониёни оташсӯзӣ дар маркази тиҷоратии Кемерово рӯзи мотам эълон шудааст ва аввалин ҷасадҳои қурбониёнро қарор аст имрӯз ба хок биспорам, дар ҳоле ки даҳҳо волидайн то ҳанӯз дар интизори ҳадиақал пайдо кардани ҷасадҳои сӯхташудаи фарзандони худ ҳастанд. Дар вилояти Хатлон як зани 36 сола бо дастoni худаш 3 тифли худро бо 40 литри оби ҷӯшомада сӯзонд. албатта баъди дидани навори ин кӯдакон дар робита ба ин ҳодиса бидуни эҳсос суҳбат кардан хеле мушкил аст, вале ба ҳар ҳол мо талош хоҳем кард ки сабабҳои даст ба чунин амал задани ин зани ҷавонро барои шумо дар барнома рӯшан кунем. Тошканд мехоҳад ки ба ҳалли низои тӯлкашидаи ҳукумати Афғонистон бо Толибон мусоидат кунад. Аллакай аввалин пешниҳодҳо дар ин замина дар конфронси байналмилалие ки ин рӯзҳо дар Узбекистон бахшида ба Афғонистон ҷараён дорад садо доданд. Ва дар Британия баъд аз заҳролудшавии ҷосуси рус Скрипал мақомот мехоҳад дӯстони наздик ба Путинро ки дар Лондон амвол доранд сарчашмаҳои маблағгузории ин амволро муайян кунад ва бо кадом рӯ шумо метавонед дар барномаи мо баъд аз 2.5 соати дигар маълумот бигиред. Ва дар ин баробар чанд хабар гузоришҳои дигар дорем, аз ҷумла дар робита ба аллакай ҷамъбасти чорабиниҳои наврӯзӣ дар Тоҷикистон ки қарор аст имрӯз бо ширкати Омалии Раҳмон дар шаҳри Панҷакен доир шавад ва истеъфои сармураббии тими мунтахаби футболи Тоҷикистон низ барои шумо мегӯем ва чанд хабар гузоришҳои дигар ки ҳамин лаҳзаҳо ҳамкорони мо аз Душанбе ва дигар минтақаҳои кишвар сари он кор доранд. Фаромӯш накунед ки баъд аз ҳамагии 2.5 соат дигар мо шуморо дар пахши мустақими Озоди видео YouTube منتظر هستیم.